ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 7 июни соли 2021 мебошад. 1000 рубл 154 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. дар ин музанавор мон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд. аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва Хайра нархҳо аз 90 000 сомонӣ сар мешаванд. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштак бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роя кунед. агар хона гуфтаиста бошед, дар комментария нависед чӣ хеле хона шумода дар кор. бисёр бад гап намезанем, рафтем. якум сар мекунем аз замини фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат. 6 сотиқ замин мебошад. гирдаш маҳкамаи битони хона рехтагия 4 дар хона мебошад. дар деҳаи Истиқлол қарор дорад ва 2 хонаву 1 коридор подвал дорад. нархаш 90 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрана WhatsApp доранд. квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ. як хонага квартира мебошад бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар якум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 5 ошёна иборат мебошад ва қарор аст дар ноҳияи Рудакӣ. касе надонад ноҳияи Рудакӣ дар куҷояй? ҳамин гирди шаҳри Душанбе ноҳияи Рудакиай. нархаш 138 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 11-ум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад ва қарор аст дар Правсоюз. касе надонад, Правсоюз байни автовокзал ва циркда ҷойгир шудагия ҷои беҳтаринаи отопление дорад. нархаш 208 000 сомонӣ мебошад. савдоам дорад. хона бе ремонтай, коробка ва соҳибаш мега ки метавонам ба ҳазур ба мошинам алиш кунам. барои ҳамин марҳамат. сохтмони дом айни ҳол рафтеста дар соли 2022 бояд супоранша. ширкати манзилсозҳои аъло сохтесташа. баробари ин дом корвони нава сохтеста ҳамин фирма ва дар Садбарг ятаи дига 16 этажа сохтеста. вай дома аллакай қариб ки буд кардагиай. раиси ҳамин фирма Акай Раҳим мебошад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар 4-ум ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона ремонт дорад ва назди роҳдай дар ҷои хуб мебошад. қафои мағозаи Себарга назди беморхонаи вилоятида рӯ ба рӯи остановкаи самбусаи 33. нархаш 175 000 сомонӣ. қарор аст дар 34-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. духонага квартира бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар бинои новостройка ҷойгир аст. цоколни этажда. касе надонад цоколни этаж полуподвал бигем, таги якум этаждай дар новостройка. набинед айсваташ маълумай хеле майдачак трезачо дорад. қарор аст дар 19-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд наздикиш да мактаб ва детский садо ҳастай. фирмае ки ҳамин дома сохтагиай Элит сохтмон мебошад бо ремонтай. нархаш 181 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров назди мактаби 19. як хонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар 2-ум ошёнаи бинои советӣ ҷойгир аст. худи бино аз 5 ошёна иборат аст. домои панелӣ мебошад. ремонти миёна дорад. нархаш 180 000 сомонӣ бо савдоам мешавад.
дар шаҳри Душанбе аз лаби Душанбинка хоҳиш кардан марҳамат. Як хонага квартира бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар 11-ум ошӯнаи бинои новостройка. худи бино аз 18 ошӯна иборат аст ва қарор аст дар 46-ум микрорайон ҳамин лаби Душанбинкада. хона бе ремонтай, коробка, айни ҳол сохтмони бино рафтестай. нархаш 170 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар 3 сотиқ замин, 2 дар хона бо ремонт дар ҳолати хуб қарор дорад, назди роҳдай. нархаш 145 000 сомонӣ бо савда мешавад дар шаҳри Бохтар. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар як хонага квартира бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар якум ошӯнаи бинои советӣ ҷойгир аст. хона дар Шабчароғ қарор дорад, шаҳри Бохтар. нархаш 185 000 сомонӣ. квартира аз шаҳри Кӯлоб дар комментария хоҳиш кардан марҳамат. духонага квартира бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар сеюм ошӯнаи бинои советӣ ҷойгир аст. ремонт дорад. хона рӯ ба рӯи вокзали Кӯлобда қарор аст. об свет доимӣ, ҷои хуб мебошад ба гуфти соҳибаш. нархаш 170 000 сомонӣ бо муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Мушфиқӣ 115А, квартираи 10. ҳуҷҷати хона якхонага аст, лекин соҳибаш духонага кардагиай ва айрои ҳуҷҷат 44 метри квадратӣ мебошад, вале худаш 50 квадрат мебошад. дом 5 ошӯнага, хона дар сеюм ошӯнаш ҷойгир аст. қисман таъмир дорад, бо оби гарм таъмин аст. ориентир пушти бонки Эсхата, шаҳри Душанбе. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрана. имо, вайбер, ватсап дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар гардиши Мардон, касе надонад, байни 46 микрорайон ва политехникум мебошад. хулас ҷои хубай, барои ҳамин нархи хонаҳо дар ҷа камтар баландтарак мебошанд. мисол, духонага квартира бо масоҳати 64 метри квадратӣ, лекин шартномагӣ агар гирем 59 мебошад. хона бе ремонтай, коробка ва ҷойгир мебошад дар 6-ум ошӯнаи бинои новостройка. бино хато накунам аз 18 ошӯна иборат аст ва нархаш 300 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам мешавад ва соҳибаш мега ки тирезаҳош тарафи дӯстия нигоҳ мекунад. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи 5-15 сотиқ замин мебошад. 3 дар хона дар Мирзоянц сари роҳи Калонда қарор дорад, пеши мактаби Зарда. аз роҳи Калон 20 метр дур мебошад. нархаш 155 000 сомонӣ бо муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. духонага квартира мебошад бо масоҳати 55 метри квадратӣ, боб плюс сарай дорад дар поён. вай бо масоҳати 150 квадрат. хона ва ошхона ҳамаи удобствоҳошам дар сараяй сохтагӣ тайёр ва суратҳое ки дар экран дидестен, суратҳои хонаи ремонтдор и ҳамо хонаяй, аз суратҳое ки бе ремонта и ҳамо сарай мебошад. об дора, ҳамаш тайёр.
ду этажаҳои кӯҳнада ҷойгир аст. Дар дуюм ошёнаш муфассалтар бо таърихи телефон. Нархаш 140 000 сомонӣ савдо мешавад ва алишам мешавад. ҳавли фурӯшӣ дар ЖБК 7 километр аз шаҳри Душанбе дурай. ЖБК бародарои железобетонӣ комбинат мешавад. ҳавли евроремонт кардагиай, фақат потолокуш нозадае. Ҳама чизаш 100% дига лаби дарёи Кофарнионда. Колхози Россия қарор дорад. 3 сотиқ замин, 3 дар хона, кухни баня дар 19, подвалам дорад. Нархаш $37,000 бо арзон мешавад. Сексия боша алиш мекунем. Маълумоти пурраш бо телефон суҳбат мекунем. Мегасоҳибаш рақамошон дар рӯи экране WhatsApp доранд. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза Навормон. Раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо карден. Агар навор ба шумо писанд ояд, ҳатман дастгириро фаромӯш накунед. Агар ягон камбудӣ бошад, ҳатман дар комментария нависед. мо ҳаракат мекунем дар навори оянда ислоҳ кунем. То боздид, барори кор шумода.